پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، صنعتی و کشاورزی آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонад. дар студия бо шумо қурбонзода қурбон ва назарзода мадина. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. роҳҳо танҳо масири ҳаракат нестанд. онҳо пайвандгари зиндагӣ, иқтисод ва рушди тамоми бахшҳост. ҳар километр роҳ қадаме ба сӯи зиндагии беҳтар аст. кишоварзӣ решаи амнияти озуқаворӣ ва зиндагии устувор. аз замини корам то дастархони мардум ҳар қадам заҳмати деҳқонро дар бар мегирад. рушди маориф сармоягузорӣ ба оянда аст. амалишавии барномаҳои давлатӣ дар ин самт. чорудории пешрафта, иқтисоди қавӣ, маҳсулоти фаровон ва рӯзгори ободии мардум. таваҷҷӯҳ ба ин бахш аз гузашта дида бештар мегардад. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. шарҳи пурраи хабарҳо. солҳои аввали соҳиби истиқлолии тоҷикистон бонбаҳси коммуникатсионӣ яке аз мушкилоти ҷиддии мардуми кишвар ба ҳисоб мерафт. он замон танҳо 42% роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва 20% роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта мунфаш буданд ки аз онҳо ҳамагӣ 1% дар ҳолати хуби техникӣ қарор дошт. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкоронамон. таркиши сангу ҷодаҳои касногузар ва шикофтани қалби кӯҳу пуштаҳо аз олитарин ҳадаф таркиб ёфтанд. пайвастани Бадахшон, Суғду Хатлон ва навоҳии тобии марказ ба қалби Тоҷикистон. Душанбе умед аз анҷоми садои таркиш ва резиши кӯҳу сангпораҳо буд. корҳои таркишӣ ва тахту ҳамворсозии ҷодаҳо дар кишвари аз лиҳози мавқеи ҷуғрофӣ кӯҳсор бо сарфи назар сохтани ҳавои боронӣ ва сардии зимистон амалӣ карда мешуд. ҳаракати бидуни танаффус аз 4 самти Тоҷикистон, Суғд, Хатлону Бадахшон ва минтақаи Рашт ба Душанбе ва аз Душанбе ба 4 самти Тоҷикистон. ҳамин буд ҳадафи талош алайҳи қудрати кӯҳу пуштаҳои сангин ки аз ҷумлаи тадбирҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҷеъ ба муттаҳидсозии миллат оғоз ёфтанд. рӯи даст гирифтани ин тадбири пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баробари муттаҳид сохтани мардум тавассути рафтуои бидуни мушкил дар масири мутобиқ ба талаботи меъёрҳои ҷаҳонӣ ҳамчунин ба ташаккули самтҳои иқтисод, маориф, тандурустӣ, кишоварзӣ, фарҳангу сайёҳӣ, варзиш ва дигар бахшу соҳоти муҳими хоҷагии халқ заминаҳои воқеӣ фароҳам овард. дар рӯзҳои аввали соҳибистиқлолии Тоҷикистон ҳаракати мусофирон ба самти вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилояти Суғд ва гурӯҳи ноҳияҳои водии Рашт мушкил ва бештари ҳолат аз эҳтимол дур буд. чун барфу борон ва лағжиши ярчу дигар ҳодисаҳои нохуши табиӣ, ҳаракат дар масири ағбаҳои мушкилгузари Анзобу Шаҳристон ва дигар ҷодоҳои кӯҳӣ дар ҳудуди Бадахшону водии Раштро бо гузашти моҳҳо қатъ менамуд. мардуми тоҷик аз таъсири ин ҳолатҳо хисороти зиёди молию ҷониро низ дар хотир доранд.
муҳимият ва ҳалли ин масъала аз аввалин рӯзҳои ба даст овардани истиқлолият зери таваҷҷӯҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд. ба хотири расидан ба ҳадафи раҳоӣ аз бунбаси коммуникатсионӣ дар кишвар татбиқи лоиҳаҳои зиёди сармоягузории давлатӣ дар соҳаи нақлиёт оғоз гардид. ин тадбир ба рушди шабакаи роҳҳо тақвият бахшида барои амалӣ шудани ин ҳадафи стратегии кишвар мусоидати фаъол намуд. ҳамин тариқ дар тоҷикистон вазъи роҳҳо марҳила ба марҳила беҳтару хубтар гардид. имрӯз мардуми кишвар тавассути роҳҳои ҷавобгӯ ба талаботи сатҳи байналмилалӣ имкон доранд ки дар ҳама фасли сол ва дар ҳама вазъи боду ҳаво ҳатто ба дурдасттарин шаҳру деҳот сафар намоянд. ин ҳама натиҷаи тадбирҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ноил шудан ба ҳадафи баромадан аз бунбаси коммуникатсионӣ мебошад. тадбирҳо дар самти ба пуррагӣ ноил шудан ба ин ҳадафи муҳим ҳанӯз ҳам бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ идома дорад. ҳоло дар Тоҷикистон барои беҳтар намудани вазъи роҳу шоҳроҳҳои мошингард ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон татбиқи 16 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ идома дорад. соли 2025 роҳҳои обигарм Нуробод ва Роғун бо дарозии 87 километр, қалъаи Хумб Ванҷ 109 километр, роҳи байналмилалӣ дар вилояти Суғд 40 километр, 30 адад пулҳои мошингузари хурду бузург, 5 нақби мошингузар, 6 долони зидди тарма бо дарозии 13 километр сохта бо сифати баланд ба истифода дода шуданд. танҳо дар соли 2025 бунёди роҳҳои ҷавобгӯи талабот 236 километрро ташкил медиҳад. тадбирҳо дар самти ба ҳолати хуб даровардани роҳҳо Тоҷикистонро ба татбиқи боз як ҳадафи стратегӣ таъмини амнияти озуқаворӣ наздик мекунад. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки аз соли 2015 то ин ҷониб сатҳи камбизоатӣ то 19% коҳиш ёфт. ин дар ҳолест ки нуфуси аҳолӣ дар ин муддат 26% зиёд шудааст. аз он ки сифати зиндагии мардум рӯз аз рӯз беҳтар мешавад, масъулият ва нақши онҳо дар раванди корҳои ободонӣ низ бештар мушоҳида мегардад. танҳо дар 3 соли охир аз ҳисоби соҳибкорону шахсони саховатпеша дар кишвар бештар аз 2600 километр роҳҳои маҳаллӣ бунёду навсозӣ карда шуданд. ҷодаҳои дар замони соҳибистиқлолӣ ҷавобгӯ ба талаботи меъёрҳои роҳсозии сатҳи баланд сохта шуда, самтҳои иқтисод, кишоварзӣ, маориф, тандурустӣ, фарҳанг, варзиш, сайёҳӣ ва дигар самтҳои муҳими хоҷагии халқро назаррас ташаккул бахшед. дар ин баробар бо саҳму иқдоми роҳбарияти олии ҳукумати кишвар бунёди 50 километр роҳи Данғара Гулистон, 33 километр роҳи Гулистон Фархор, 12 километр роҳҳои байналмилалӣ дар вилояти Суғд, дарозтарин пули мошингузар аз болои обанбори нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва 3 пули мошингузар ба дарозии 368 метр идома дорад. дар соли 2026 сохтмону аз навсозии 300 километр роҳҳои мошингарди байналмилаливу ҷумҳуриявӣ, роҳҳои Ваҳдат Обигарм, Гулисон Кӯлоб, Хоруғ Рошқалъа, Мурғоб, Кулма Балҷувон, Сари Хосор, Хисеварз Конибодом, роҳи тавоварии шаҳри Кӯлоб ва 5 пули мошингард дар роҳи Лабиҷар Сангвор оғоз хоҳад шуд. дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ баробари бунёди иншооти гуногун таъйинот дар ноҳияи Вахш, ҳамзамон ба таъмиру мунфаршнамоӣ ва беҳтарсозии роҳу нақлиёт таваҷҷӯҳи хоса равона гардида, бо ба роҳ мондани иқдомҳои бунёдкорӣ роҳҳои аҳамияти маҳалливу ҷумҳуриявӣ дошта марҳила ба марҳила таъмир ва асфалтпӯш карда мешаванд. гузориш дар ин хусус. маҷмуан роҳҳои ҳудуди ноҳияи Вахш 241,1 километрро дар бар гирифта давоми соли 2025 бо саҳми мақомоти маҳаллӣ, сокинону соҳибкорон ва шахсони эҳсонкор 46 километри он пурра мунфарш карда шудааст. имрӯз бо амалӣ гардонидани иқдомҳои асфалтпӯшкунии роҳҳо инфраструктураи роҳу нақлиёт баҳри сокинону меҳмонон муҳайё гардонида шуда рафтуомад ва бехатарии ҳама гуна воситаҳои нақлиёт таъмин гардидааст. чунин корҳои ободониву созандагӣ дар ноҳияи Вахш маҳз ҷиҳати иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва баландбардоштани сатҳи некуаҳволии сокинон ба роҳ монда мешавад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти маҳаллӣ ва соҳибкорон пайваста дар корҳои созандагӣ саҳмгузор буда ҳадаф
ҳадаф ба он равона менамоянд ки сатҳи рӯзгори сокинон беҳтар ва инфраструктури роҳу нақлиёт таъмин карда шавад. ҳамин раҳода мерем мием. аввал ҳамин раҳо таъмирталаб буданд, мода мушкилӣ буд рафта омадан, мошиномон таъмир мекардем тез ки раҳ ҷазир буд. раҳмат ки ба ҳамин ташаббускоро дигар бе мушкилӣ мо ҳамин рафта омадаистем. ина мактабам бачаҳако мераванд меоянд бе ташвиш, раҳо тозааканд. ҳамин хел бунёдкориҳо бисёр шавад, маҳаллаи мо обод мешавад, ватани мо обод мешавад, раҳо соз мешавад. бунёди роҳу пулҳо ва фароҳам сохтани инфраструктури роҳу нақлиёт аз беҳтарин амалҳои неки инсонӣ буда, аз ҷониби сокинону соҳибкорони ҳиматбаланд марҳила ба марҳила маҳалҳои аҳолинишин ободу зебо гашта истодааст ки ин ҳамаро сокинон баракати тинҷу осудагӣ, сулҳу субот ва соҳибистиқлолии кишвар арзёбӣ мекунанд. айни ҳол роҳҳои мошингарду пиёдагарди ҳудуди ноҳия мутобиқ ба ҳама фасли сол таъмиру мунфарш гардонида шуда, сокинон бемамнуният метавонанд ба таври шабонарӯзӣ аз чунин масири тахту ҳамвор убур намуда фаъолияти хешро беҳтар созанд. эълони соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сокинони ободгари ноҳияи Вахш ҷонибдорӣ намуда азм доранд ки соли ояндаро бо дастовардҳои назаррасу созанда ба анҷом расонида ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар сатҳи баланд истиқбол намоянд. Шоҳзода Самандар Мусои Нурмуҳаммад, Давлати Файзулло, ноҳияи Вахш, Ахбор. тарҳрезии нақшаву чорабиниҳои ободонӣ ва дар амал татбиқ гардидани он натиҷаҳои дилхоҳро барои сокинони ноҳияи Тоҷикобод фароҳам овард. раванди корҳои ободониву бунёдкорӣ дар ҷамъиёти деҳот ва шаҳраки ноҳия бо маром идома дорад. идомаи мавзӯъ дар таҳияи ҳамкоронамон. бо мақсади таҳкими рушди иҷтимоию иқтисодӣ ва идомаи корҳои ободониву созандагӣ соли 2026 дар кишвар ҳамчун соли вусъати созандагӣ эълон гардид. ин ҳам дар ҳолест ки мардуми шарафманди тоҷик дар ин сол моҳи сентябр 35-солагии сеҳулати давлатии мамлакатро истиқбол мегиранд. бо ин мақсад дар ноҳияи Тоҷикобод корҳои ободониву созандагӣ бо шеваи тоза ҷараён дошта, мардум бо масъулияти баланди шаҳрвандӣ дар ин самт ҳиссагузоранд. новобаста аз вазъи ҳаво, бошандагони ноҳия даст ба кор буда барои рафъи мушкилиҳо ва фароҳамсозии инфраструктур дар тамоми бахшҳо камари ҳиммат бастанд. масалан, ин роҳ барои сокинони деҳаи нушори поёни ҷамъияти деҳоти Нушор аҳамияти муҳим дорад, хусусан дар фасли тай, аз он ки роҳ солҳо ба таъмир ниёз дошту барои рафту ои нақлиёт монеа эҷод мекард, сокинон тасмими тахту ҳамвор ва сангпаш намудани онро рӯи даст гирифтанд ва ҳамакнун заҳматҳо самараи нек ба бор овард. ҳоло роҳ барои истифода қарор гирифта барои ҳаракати мунтазами нақлиёт мусоид аст. ин ҷӯй агарчи дар назар хӯрдаст, аммо барои кишоварзону бошандагони ин деҳа аҳамияти муҳим дорад, зеро он қариб ҳамаи заминҳои кишоварзии мардум маҳз аз ҳамин ҷӯй обёрӣ мешавад. бо дарки ин маънӣ дар доираи ҳашари имрӯза бо ҷалби техникаҳои соҳавӣ ҷӯи мазкур низ тоза ва мутобиқ гардонда шуд. насби чароғакҳои равшандеҳ ба василаи панелҳои офтобӣ аз самтҳои дигари корҳои анҷомёфта дониста мешавад. бояд гуфт ки ин танҳо аввали кор буда, дар оянда дигар деҳаҳои ҷамъияти деҳоти Нушор чароғон карда мешавад. имрӯз мардуми деҳаи Нушори Поён ва Сари Пул дастаҷамъона ва якдилона даст ба корҳои ободонӣ ва созандагӣ мезананд. яке аз иқдомҳои наҷиб ва созандаи мардум ин аст ки тамоми деҳоти ҷамоат, қувваи халқ ва саҳми соҳибкорон кӯчаҳои марказиашро чароғон менамоянд ки ин боиси ифтихор ва шарафмандӣ мебошад. дар маҷмӯъ корҳои созандагию ободонӣ дар ноҳияи Тоҷикобод бо ҳавсалаи тоза ҷараён дошта, бо амалӣ шудани нақшаҳои пешбинишуда симои ноҳия дегаргун шуда, шароити зиндагии сокинон ба маротиб беҳтар хоҳад шуд. бахтовари Муҳриддин, Тоҷикобод, Ахбор. дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Ёвон кишти картошка идома дорад. ин мавсим ки барои омодасозии замин ва шинонидани картошка муҳимтарин давра мебошад, таваҷҷӯҳи хоса ба он зоҳир карда мешавад. ин тадбир бо мақсади таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ ва рушди соҳаи аграрии ноҳия роҳандозӣ шуда, мусоидат кардан ба беҳтар кардани истеҳсоли маҳсулот ва таъмини бозори дохилӣ бо картошка мебошад. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкорони мо.
дар ҷамоати деҳоти даҳанаи ноҳияи Ёвон маъракаи кишти картошка барои соли ҷорӣ бо иштироки масъулини ноҳияи Ёвон, роҳбарони сохторҳои соҳавӣ, олимон ва мутахассисони кишоварзӣ ба роҳ монда шуд. дар ҷараёни чорабинӣ ба раванди омодасозии замин ва шинонидани картошка таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, роҳбарони хоҷагиҳо бо навъҳои босифати картошка ва усулҳои муосири парвариши он шинос карда шуданд. омилҳои асосии кишти картошка ва гирифтани ҳосили баланди картошка ин якум интихоби замин аст. дар минтақаи Ёвон ки гармиҳо барвақттар меояд, барои мо хубтару беҳтар аст ки навъҳои тезпази 80 рӯза ва миёнапази 90 рӯза интихоб карданмон дар кор. агар гармии ҳаво аз 30 дараҷа боло равад, ҳосилнокӣ мо метавонад то 20-40 дараҷа то 20-40% коҳиш ёбад. ба ҳамин хотир барои мо лозим аст ки навъҳои барвақтиро интихоб кунем ки то дар расидани давраҳои гармӣ аллакай лонда гирифта, яъне картошка пайдо кунад. тавре масъулин иттилоъ медиҳанд, тухмиҳои истифодашаванда аз ҷиҳати сифат ҷавобгӯи талаботи агротехникӣ буда, имконият медиҳанд ки ҳосили дилхоҳ ба даст оварда шавад. деҳқонон ва хоҷагидорони ноҳия ҳадаф гузоштанд ки бо риояи қатъии талаботи агротехникӣ, истифодаи дурусти нуриҳои минералӣ ва усулҳои замонавии парвариш ҳосилнокиро афзоиш диҳанд. дар ноҳияи Ёвон бисёртар навъҳои хориҷии Жуковский, Рани, Невский, Пикассо, Ред Скарлет, Розара ва навъҳои ватании Шукрона, Сомон ва Каримӣ истифода карда шудааст ки ин бисёр ба минтақаи Ёвон мувофиқ мебошад. бо мақсади иҷрои пурраи нақша дар баробари заминҳои обӣ, заминҳои лалмӣ низ дар ноҳия самаранок истифода мегарданд. баъди анҷоми марҳилаи аввалини кишти картошка дар ноҳияи Ёвон, ҳамчунин маъракаи ниҳолшинонӣ барои солҳои 2025-2026 оғоз шуд. дар доираи ин ташаббус ниҳолҳои сояафкан, ороишӣ ва мевадиҳанда шинонида мешаванд. дар идомаи рӯз аз ҷониби масъулин семинар-машварат бо иштироки васеъи сокинон баргузор гардид. дар он масъалаҳои истифодаи дурусту мақсадноки заминҳои корам, баланд бардоштани маданияти заминдорӣ, роҳҳои самараноки истифодаи нерӯи барқ ва риояи қоидаҳои сарфакорӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. дар шаҳри Хорруғ ярмаркаи фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ баргузор шуд. ин чорабинӣ бо мақсади фароҳам овардани шароити мувофиқ барои фурӯши маҳсулоти тозаву баландсифат ва дастрас барои аҳолӣ ташкил гардид. гузориш дар ин хусус. бо иқдоми неки мақомоти ҷирояи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва бо мақсади ба фурӯш мондани маҳсулоти хушсифати ватанӣ дар маркази маъмурии вилоят шаҳри Хорруғ ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ баргузор гардид. дар ярмаркаи кишоварзӣ хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияҳои Ванҷу Дарвоз, Ишкошиму Шуғнон, Рошқала ва ноҳияи Мурғоб ва соҳибкорони шаҳри Хорруғ бо нархи нисбати бозор арзон маҳсулоти хушсифатро ба фурӯш бароварданд. дар ин рӯз кишоварзону хоҷагиҳои деҳқониву фермерии ноҳияҳои вилоят тавонистанд беш аз 30 тонна картошка, 10 тонна гӯшт, 20 тонна сабзиву пиёз, 11 сар моли зинда, маҳсулоти ширӣ, дар маҷмӯъ зиёда аз 110 тонна маҳсулоти сабзавоту меваҷотро ба фурӯш бароварданд. мақсади асосии ташкил намудани ярмаркаи мазкур ин ба аҳолӣ бо нархи арзон дастрас намудани моли маҳсулоти кишоварзӣ ва моли маҳсулоти аввалаи ниёзи мардум мебошад. дар ярмарка аз ҷониби агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоят беш аз 35 тонна орд, 1,5 тонна шакар ва дигар маҳсулоти ниёзи аввалро ба савдо бароварданд. кишоварзони ноҳияи Дарвоз дар ярмарка маҳсулоти хушсифати маҳаллиро ба фурӯш гузоштанд. тибқи иттилои масъулини соҳа дар ярмаркаи навбатӣ, хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия картошка, сабзи, пиёзро нисбати нархи бозор то 30% арзон пешниҳоди харидорон намуданд. дар ярмаркаи кишоварзии хоҷагидорони ноҳияҳои Ванҷу Рӯшон, Шуғнону Рошқала ва Ишкошиму Мурғоб низ дастранҷи деҳқононро ба фурӯш гузоштанд. солҳои охир дар қаламрави вилоят ба соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, барои баланд бардоштани маданияти истифодабарии замин, истифодаи оқилонаи ҳар ваҷаб замини корам ва аз он гирифтани ҳосили дилхоҳ тадбирандешӣ менамояд. дар ин замина дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон
بدخشان نیز مساحت کشت زمین‌ها همساله زیاد شده. امسال در میدان 10341 گکتار زمین کشت گذرانده شده. زیاده از 69000 تن محصولات کشاورزی به دست آورده شده است. همچنین در یارمارک خواجگی‌های فرمری، اشکاشیم و مرغاب نیز محصولات را پیشکش خریداران نمودند. مرغاب که ساکنانشان بیشتر به شغل چارواداری و قطاس پروری میل و رغبت دارند، امروز توانستند محصولات گوشتی و شیری از جهت کالوگی تازه به یارمارک‌های ولایتی دسترس نمایند. از ناحیه به مقدار 4 تن گوشت وارد گردیده، ساکنان شهر و ناحیه‌های ولایت توانستند آن را با نرخ 75 سومانی خریداری نمایند. باید گفت که این پنجمین یارمارک محصولات کشاورزی است که با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت مختار کوهستان بدخشان راه اندازی شده در عرفه جشن‌های ملی و تاریخی ساکنان ولایت امکانیت پیدا می‌کنند از محصولات ارزان خریداری نمایند. ماهره طاهر، مبارکشاه رستم، ولایت مختار کوهستان بدخشان. اخبار. ساکنان کشور همساله پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمانро ба Маҷлиси Олӣ сармашқи фаъолияти худ қарор дода таъмини саривақтии дастуру супоришҳои пешниҳод гардидаро омили муҳими рушди кишвар ва расидан ба рӯзгори босаодат медонанд. идомаи мавзӯъ дар пешниҳоди ҳамкорони мо. доир ба омӯзиш ва шарҳу тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба Маҷлиси Олии кишвар дар маркази миллии тиббии ҷумҳурии тоҷикистон шифобахш таҳти унвони паёми президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон муайянкунандаи самтҳои афзалиятноки рушди кишвар ҳамоиши илмии омӯзишӣ баргузор гардид. дар тадбири мазкур масъулини вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, олимону муҳаққиқон, намояндагони муассисаҳои тобеи соҳа ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. зимни ҳамоиш мазмуну муҳтавои паёми президенти мамлакат ба хусус масъалаҳои марбут ба рушди соҳаи тиб, баланд бардоштани сифати хизматрасонии тиббӣ, тақвияти заминаи моддиву техникӣ, ҷорӣ намудани технологияи муосир, рушди тафаккури илмӣ ва тарбияи кадрҳои худогоҳу ватандост мавриди омӯзиши амиқ қарор гирифт. иштирокчиён иброз доштанд, ки паём ҳамчун ҳуҷҷати муҳими роҳнамо барои фаъолияти минбаъдаи соҳа хизмат намуда, иҷрои саривақтӣ ва босифати дастуру супоришҳои дар он зикршуда омили асосии рушди устувори соҳаи тиб ба шумор меравад. дар охир оид ба татбиқи амалии нуқтаҳои паём дар муассисаҳои тиббӣ, таҳкими ҳамкории илм ва истеҳсолот, инчунин баланд бардоштани масъулияти касбии табибон таклифу пешниҳодҳои мушаххас ироа гардид. дар ноҳияи мир саид алӣ ҳамадонӣ вобаста ба омӯзиши самтҳои паёми раҳнамудсози президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо иштироки вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷавонону кормандони сохторҳои гуногун чорабинии маърифатӣ баргузор гардид. дар раванди чорабинӣ аз ҷониби баромадкунандагон бо пешниҳоди маърузаҳо бори дигар самтҳои мухталифи паёми роҳбари давлат шарҳу тавзеҳ дода шуд. ҷиҳати ёдоварӣ аз нишондодҳои паём аз ҷумла доир ба тадриҷан рушд ёфтани иқтисодиёти кишвар, болоравии сатҳи некӯаҳволии мардум, зиёдшавии музди маош, таъсиси корхонаҳои саноатӣ, афзоиши ҳаҷми истеҳсолот, рушди соҳаи энергетика, роҳу нақлиёт ва дигар самтҳо маърузаҳо пешниҳод шуда, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, фароҳам гардидани шароити арзандаи кору зиндагӣ барои сокинон ва сол то сол болоравии нишондодҳои беҳтари соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакатро натиҷаи амалишавии ҳадафҳои ҳукумати кишвар ва самараи пойдории истиқлоли давлатӣ унвон карданд. ҳамчунин дар идомаи чорабинӣ роҷеъ ба самтҳои дигари паём аз ҷумла вобаста ба рушди соҳаи илму маориф, дастгирии ҷавонон, мақому манзалати занону бонувон ва нақши онҳо дар эъмори давлати муосир ва рушди ҷомеа баёни афкор сурат гирифта, таъкид шуд, ки дар амал татбиқ намудану аз рӯи нақшаву ҳадафҳои созандаи паёми роҳбари давлат ба роҳ мондани фаъолият ояндаи боз ҳам дурахшони тоҷикистони соҳибистиқлолро заминаи воқеӣ мегузорад. дар маҷлисгоҳи муассисаи давлатии донишкадии байналмилалии хуҷанди донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон ҳамоиш оид ба омӯзиши паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон доир гардид. дар он вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, намояндии кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти Суғд ва масъулину омӯзгорони донишкада иштирок намуда таъкид доштанд, паёми президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон рушди ҳамаи соҳаҳоро дар бар гирифта
ҷиҳати беҳтарсозии сифати таълиму тарбия, омодасозии мутахассисони ҷавони талаботи замони муосир, қабул ва мавриди амал қарор додани барномаи миёна муҳлати рушд барои солҳои 2026-2030, истифодаи зеҳни сунъӣ, омӯзиши забонҳои хориҷӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида баҳри иҷрои он вазифаҳои мушаххас гузошта шуд. баромадкунандагон таъкид доштанд ки нуктаҳои муҳими баён гардида барои пешрафти кишвар муҳиму саривақтӣ буда, дар асоси ин ҳуҷҷати барномавӣ нақшаи кории худро ба роҳ монда ҷиҳати дар сатҳи баланд иҷро намудани вазифагузориҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саъю талош менамоянд. 27 сентябри соли 2025 дар ҷаласаи 37-уми шӯрои ҳамоҳангсози байналмилалии барномаи ЮНЕСКО инсон ва биосфера ки дар шаҳри Ханчжоуи ҷумҳурии мардуми Чин баргузор гардид, резервати биосферии Ромид расман ба шабакаи ҷаҳонии резерватҳои биосферии ЮНЕСКО дохил карда шуд. ворид гардидани резервати биосферии Ромид ба шабакаи ҷаҳонии резерватҳои биосферии ЮНЕСКО эътирофи сатҳи баланди фаъолияти муҳити зист дар Тоҷикистон буда. инчунин далели талошҳои ҷумҳурӣ дар роҳи ноил гардидан ба ҳадафҳои рушди устувор, ҳифзи гуногунии биологӣ ва таҳкими тавозуни экологӣ мебошад. ба ин муносибат дар шаҳри Душанбе ҳамоиши байналмилалӣ доир карда шуд. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. бо ташаббуси кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, конфронси илмии амалӣ таҳти унвони резервати биосферии Ромид имкониятҳо барои рушди устувор, илм ва сайёҳии экологӣ баргузор гардид. дар кори ҳамоиш олимон, коршиносон, намоядагони вазорату идораҳо ва дигар масъулини соҳа иштирок намуданд. баромадкунандагон доир ба масъалаҳои муҳими ҳифзи муҳити зист, истифодаи оқилонаи захираҳои табиӣ, рушди устувор, тадқиқоти илмӣ ва густариши сайёҳии экологӣ дар ҳудуди резервати биосферии Ромид маъруза ва рӯйнамоҳо пешниҳод намуданд. зимни суханронӣ нақшаи резервати биосферии Ромид ҳамчун минтақаи нодири табиӣ дорои аҳамияти байналмилалӣ таъкид гардида, имкониятҳои истифодаи илмӣ, экологӣ ва сайёҳии он бо риояи принсипҳои рушди устувор мавриди баррасӣ қарор гирифт. гуфта шуд ки ба шабакаи ҷаҳонии резерватҳои биосферии ЮНЕСКО дохил гардидани резервати биосферии Ромид рӯйдоди муҳим дар соҳаи экологияи Тоҷикистон мебошад. бояд гуфт ки 27 сентябри соли 2025 дар ҷаласаи 37-уми шӯрои ҳамоҳангсозии байналмилалии барномаи ЮНЕСКО инсон ва биосфера ки дар шаҳри Ханчжоуи Чин баргузор гардид, резервати биосферии Ромид расман ба шабакаи ҷаҳонии резерватҳои биосферии ЮНЕСКО дохил карда шуд. ворид гардидани резервати биосферии Ромид ба шабакаи ҷаҳонии резерватҳои биосферии ЮНЕСКО эътирофи сатҳи баланди фаъолияти муҳити зист дар Тоҷикистон буда, инчунин далели талошҳои ҷумҳурӣ дар роҳи ноил гардидан ба ҳадафҳои рушди устувор, ҳифзи гуногунии биологӣ ва таҳкими тавозуни экологӣ мебошад. резервати биосферии Ромид соли 1959 ҳамчун мамнӯъгоҳ ташкил карда шуда, соли 2014 бо мақсади истифодаи самараноки захираҳои бои табиат ба резервати биосферӣ табдил дода шуд. масоҳати умумии резервати биосферии Ромид беш аз 16 000 гектар буда, дар қисмати ҷанубии қаторкӯҳҳои Ҳисор дар болооби дарёи Кофарниҳон дар баландиҳои аз 1176 то 3700 метр аз сатҳи бар воқеъ мебошад. дар фарҷоми чорабинӣ таъкид гардид ки натиҷаҳои конференсия метавонад барои таҳияи пешниҳодҳои амалӣ ва таҳкими ҳамкориҳо ҷиҳати рушди минбаъдаи резервати биосферии Ромид заминаи мусоид фароҳам орад. дар шаҳри Душанбе маросими ҷоизасупории ғолибони даври дуюми олимпиадаҳои фаннии хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Исмоили Сомонӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар оғози чорабинӣ масъулон аз дастгириҳои ҳукумати мамлакат доир ба рушди соҳаи илму маориф ва иштироки хонандагон дар озмуну олимпиадаҳои сатҳҳои гуногун андешаронӣ намуданд. дар идомаи чорабинӣ ғолибон аз рӯи номинатсияҳои панҷгонаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии фаъол дар рушди ҳаракати олимпӣ, панҷгонаи муассисаҳои таълимии фаъол дар рушди ҳаракати олимпӣ, миёни литсей ва гимназияҳо, ғолибони даври дуюми олимпиадаҳои фаннии хонандагон, ғолибони даври дуюми олимпиада ба шоҳмот ва ғолибони даври дуюми олимпиадаи муштарак аз фанҳои табиӣ риёзӣ ба номи академик Муҳаммад Осимӣ бо мукофотҳо қадрдонӣ шуданд. вобаста ба миқдори ҷойҳои ишғолнамудаи хонандагони муассисаҳо аз рӯи номинатсияи панҷгонаи беҳтарини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар ҳаракати олимпӣ, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ назди Сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе сазовори ҷойи якум, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 ба номи Бозор Собит
صابر سزاوار جای دوم، مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 34 و مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 53 سزاوار جای سوم، مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 6 سزاوار جای چهارم دانسته شد. از روی نامیناسیون پنجگانه بهترین مؤسسه‌های تحصیلاتی تیپ نو در حرکت المپی باشد، مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه رقم 3 برای خوانندگان بالیاقت شهر دوشنبه سزاوار جای یکم، مؤسسه دولتی تعلیمی گیمنازیای به نام اسدالله غلاموف سزاوار جای دوم، مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه رقم 1 برای خوانندگان بالیاقت شهر دوشنبه به نام نیاز سفر سزاوار جای سوم، مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه رقم 5 سزاوار جای چهارم، فیلیال دانشگاه دولتی مسکو به نام لمناسوف در شهر دوشنبه سزاوار جای پنجم دانسته شده. با سپاسنامه مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه اسماعیل سامانی و تحفه‌های خاطرمان قدردانی کرده شدند. در ادامه غالبان دور دوم المپیادهای فنی خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه اسماعیل سامانی با دیپلم و مدال و تحفه‌های خاطرمان از طرف رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه اسماعیل سامانی قدردانی گردیدند. بهر بالید خاطری و فراغت خوانندگان و حاضرین برنامه فرهنگی راه اندازی گردید که در آن صنعتکاران هنرنمایی کردند. در دایره اعلان 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف که از این 6 سال سپری شد، در ناحیه فرخور مرحله به مرحله شرایط معاصر و سطح و صفت تعلیم در مؤسسه های تعلیمی بهتر کرده می شود. محض چنین تدبیر اندیشی ها امکان فراهم ساخت که اشتراک خوانندگان و آموزگاران در آزمون های گوناگون جمهوریوی سال از سال زیاد گردد. تفصیلات بیشتر در گزارش نوبتی. توجه دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان بابت بلندبرداشتن صفت تعلیم بیاندازه بوده از روزهای اولی به دست آوردن استقلال دولتی جهت رشد بخشیدن به ساحه علم و معارف یک قطار نقشه و برنامه‌های به تصویب رسیدند که بواسطه برای نائل گردیدن به هدف‌های استراتژیکی کشور زمینه مساعد فراهم آورده ایستاده است. پیشنهاد سال‌های 2020-2040 همچون 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف از جانب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که از این 6 سال سپری شد مهم و سری وقتی ارزیابی می‌گردد. در این زمینه در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه فرخور بیشتر به ساعت‌های درسی از این فن‌ها، بهترسازی تکمیل اختصاص آموزگاران و شفاف و جالب گذراندن درس‌ها توجه خاصه روا کرده می شود. فعال بودن آزمایشگاه‌ها و کابینت‌های فنی برای صنف‌های بالایی از تدبیراندیشی‌های سری وقتی مسئولان ساحه در این ناحیه شهادت می‌دهد. با مقصد تطبیق 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف راه‌اندازی گردیدن آزمون جمهوری علم فروغ معرفت و آزمون‌های فنی در رویه‌های مذکور از جانب پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بسیار ضروری بود. در این سمت در تمام مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه فرخور تدبیرهای سودمند عملی شده ایستادند که نتیجه بخش ارزیابی می‌گردد. مسئولان ساحه معارف ناحیه با افتخار و سپاسمندی به رهبری دولت از شرایط و امکانات فعلی مؤسسه‌های تعلیمی و دستاوردهای آموزگاران و خوانندگان حرف می‌زنند. فراهمسازی شرایط امکانات مساعد تعلیمی امکان فراهم آورد که خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه فرخور با از بر نمودن دانش‌های زمانوی در آزمون‌های گوناگون اشتراک نموده جایهای نمایان را اشغال نمودند. در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه فرخور به خاطر رشد بخشیدن به فن‌های فیزیک، متماتیک، کیمیا، بیولوژی، گئوگرافیا و تکنولوژی اطلاعاتی اینچنین اختراعکاری و نوآوری برای افزون نمودن دانش‌های حیاتاً ضرور و جهانبینی محصلین آموزگاران پیوسته چراهای عملی می‌اندیشند. انورشاه سیدعلیزاده، سعیدحمیدی شریف، ناحیه فرخور، اخبار. در همه مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه دیوشتیچ روند تعلیم و تربیت در سطح بلند براه مانده شده است. خوانندگان با شکرگزاری از سیاست معارف پرورانه رهبر دولت و شرایط و امکانیت‌های فراهم آورده حکومت کشور اساسهای علم زمان صاحب استقلالی مملکت را از خود می‌نمایند. گزارش در این خصوص.
پایه دولت استوار و مقتدر محض از رشد با نظام ساحه مکتب و معارف وابستگی بزرگ دارد. بناهای معاصر نوع تعلیمی، انشاءات تعمیر کلی دیده، اسباب و اشیاهای معاصر تعلیم، صنفخانه‌های گرم و براحت تقاضا می‌نماید که محصلین همه زینه تحصیل با آموزش علم و فنها، تعلیم و تربیت نمونوی و اخلاق حمیده فرا گرفته شوند. با این مقصد مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه دیوشتیج و شعبه معارف ناحیه با در نظر داشت کمک و دستگیری‌های پیوسته رهبری دولت در اساس قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره آمادگی تشکیلات و مؤسسه‌های اقتصادی و اجتماعی جمهوری برای فعالیت منتظم و ثمره‌بخش در دوره تیر ماه زمستان سال‌های 2025-2026 تدبیرهای مشخص را راه‌اندازی و عملی نمودند. تنها سال جاری از حساب کمیته پدران و مادران و ساکنان دهه زراب یک قسم بینای مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 32 از تعمیر کلی برآورده شده، صنفخانه‌ها پورا با میز و کرسی‌های نو و عیانیت‌های درسی مجهز گردانیده شدند. علاوه بر این روند زمستان گذرانی مؤسسه تعلیمی مذکور در سطح خوب قرار داشته، مسئولین تا امروز 15 تن انگشت، 7 مکعب متر هزم را ذخیره و اینچنین شیشه بندی تریزه‌ها را کاملا به اجرا رسانیدند. اعضای کمیته پدران و مادران مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 4 دهه مجون از جمله نفران محسوب میشوند که بابت به تعلیم نمونوی فرا گرفتن فرزندان خویش منتظم تدبیرهای سودمند را عملی میگردانند. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 62 دهه هزار چشمه نیز بهر فراهم آوردن شرایط سازگار تعلیم و تدریس برای خوانندگان تدبیرهای عملی اندیشیده زمستان امسال را به کمبودی پس سر مینمایند. زیرا سطح آماده باشی به موسم سرما در این مکان خوب بوده، صنفخانه‌ها با پیچ‌های علاوه و انگشت وطنی تامین کرده شدند. نتیجه کارهای تا امروز انجام داده مسئولین دخلدار است که آموزگاران، محصلین لیسه‌ها، مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و باغچه‌های تاجیکستان‌ها در صنفخانه‌های گرم و براحت مشغول آموزش علم‌های دوران صاحب استقلالی مملکت هستند. فردوس عمرزاده، آرزو معروفزاده، ناحیه دیوشتیج، اخبار. در ولایت مختار کوهستان بدخشان به سیاست مالیوی توجه خاصه روانه گردیده، عین زمان در حدود ولایت 81 تشکیلات قرضی فعالیت نظارت داشته. زیاده از 1440 تجهیزات الکترونی پرداختی نصب گردیدند که نسبت همین دوره سال گذشته 20% زیاد می باشند. گزارش همکارانمان. ҳамасола дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии мамлакат дар баробари самтҳои дигари муҳими кишвар ба масъалаи беҳбудии низоми бонкӣ ва ҳаллу фасл як қатор масъалаҳо дар ин самт таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. 10 соли охир ҳаҷми умумии қарзҳои додашуда 143 миллиард сомониро ташкил додааст, вале ҳамагӣ 38% он ба соҳибкории истеҳсолӣ рост меояд ки ин ҳанӯз кофӣ нест. айни замон дар ҳудуди вилоят 81 ташкилоти қарзӣ фаъолияти назаррас дошта, зиёда аз 1440 адад таҷҳизоти электронӣ пардохтӣ насб гардида, нисбати ҳамин давраи соли гузашта 20% зиёд гардидааст. бояд тазаккур дод ки оғоз аз соли 2023 тибқи фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамаи пардохтҳои ҳатмӣ ба буҷет тариқи ғайринақдӣ қарор гирифтанд ва вазифа гузошта шуд ки минбаъд низ то охири соли 2026 тамоми маблағҳое ки барои пардохти хизматрасонӣ мол дохил мешаванд бояд ки тариқи ғайринақдӣ амалӣ гарданд. дар паёми навбатӣ ба маҷлиси олии мамлакат пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба рушди низоми бонкӣ таъкид намуданд ки масъулинро зарур аст дар самти сиёсати пулию қарзӣ нигоҳ доштани устувории пули миллӣ барои беҳтар намудани дастрасии соҳибкорони истеҳсолӣ ба маблағҳои арзони дарозмуддат ва афзоиш додани ҳаҷми қарз фонди кафолати қарзҳо таъсис дода шавад. инчунин барои беҳтар намудани шароити иҷтимоии мардум ва тавсеяи имкониятҳои дастрасии шаҳрвандон ба манзили истиқоматӣ зарур аст ки механизмҳои рушди бозори қарзҳои ипотекиро такмил дода, ҷиҳати зиёд намудани ҳаҷми чунин қарзҳо ба аҳолӣ тадбирҳои дахлдор андешида шаванд. масъулини соҳаи бонкдории нуқтаҳои паёми навбатиро сармашқи кори худ қарор дода кӯшиш менамоянд то дар оянда ҳаҷми қарзҳоро зиёдтар намуда баҳри беҳтар намудани сатҳи иҷтимоии аҳолӣ талоши бештар намоянд. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, ахбор. барои қонеъгардонидани талаботи истеъмолии аҳолӣ бо гӯшту шири босифат, мутахассисони соҳаи чорводорӣ талош менамоянд ки бо роҳи
хушзодкунӣ ба нишондодҳои баландтари истеҳсолӣ ноил гарданд, зеро ин тадбир омили асосии баландбардоштани маҳсулнокии чорво маҳсуб меёбад. шарҳи бештар дар таҳияи Гулчеҳраи Саттор. барои таъмини бозори истеъмолӣ бо гӯшту шири босифат, чорводорони мамлакатро мебояд бо маслиҳати мутахассисони соҳаи чорводорӣ аз шумора ба сифат гузаранд. бо шарофати соҳибистиқлолии мамлакат дар хоҷагиҳои зотпарварии ҷумҳурӣ зотҳои беҳтарини чорво аз ҷумлаи зоти сиёҳаллоҳ, сементалӣ ва швитсу зебумонанд ворид гардид, ки самараи иқтисодияшон хеле баланд аст. аз шумораи 80 хоҷагии зотпарвар 39 ададаш ба парвариш ва нигоҳубини беҳтарин зотҳои чорвои калон ва 28 хоҷагӣ ба парвариши моли майда аз ҷумла зоти гӯсфанди ҳисорӣ, маҳимпашм ва тоҷикию ҷойдорию қароқулӣ машғуланд. бояд зикр кард, ки чорвои зотӣ нисбатан дорои потенсиали маҳсулнокӣ баланд буданд. ҳангоми ширҷӯшӣ дар як шабонарӯз аз 32 то 37 килограмм шир истеҳсол карда мешавад, ки нисбат ба чорвои маҳаллӣ зиёд мебошад. мувофиқи маълумоти омории саршумори чорвои калон 2 миллиону 838 ҳазор сар, чорвои майда бошад 7 миллиону 438 ҳазор сарро ташкил медиҳад. ногуфта намонад, ки тавассути шабакаҳои зотпарварӣ ҷавҳаризот, ҳифз ва нигоҳубин мегардад. ба қавли мутахассисон имрӯз дар хоҷагиҳои зотпарварӣ 12 ҳазор сар чорвои калон ва 193 ҳазор сар моли майда мавҷуд аст. айни замон дар хоҷагиҳои чорвопарвари ҷумҳурӣ 3 миллиону 200 сар зоти гӯсфанди ҳисорӣ парвариш меёбад, ки мутахассисони соҳа кӯшиш менамоянд, ки сол аз сол саршумори ин зоти асили тоҷикиро афзунтар гардонанд. дар филиали муассисаи ҷумҳурияи зотпарварӣ дар ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ 10 сар буқуҳои зотӣ парвариш карда мешавад, ки аз онҳо 2 сар зоти шведӣ, 3 сар зоти сименталӣ ва 5 сар зоти голштинӣ ва сиёҳаллоҳ парвариш карда мешавад, ки аз онҳо ҳосил гирифта ҳосили онҳо дар лаборатория коркар карда мешавад. ба филиалҳои муассисаҳои дар вилояти хатлон, минтақаи бохтар, минтақаи куллоб, вилояти бадахшони кӯҳӣ, вилояти суғд интиқол дода мешавад, ки аз он ҷо ин вояҳо ба мутахассисони бордоркунии сунъӣ дастрас карда мешавад. имрӯз бештари чорво дар дасти аҳолӣ асту барои хушзодкунии чорвои маҳаллӣ олимону мутахассисони соҳа дар ҳамкорӣ бо аҳолӣ метавонанд ба дастоварҳои назаррас ноил гардида сабади истеъмолиро то ҷое бо гӯшту шири истеҳсоли ватанӣ таъмин намоянд. чорводорони ҷумҳуриро мебояд барои аз зимистон солиму фарбеҳ баровардани чорво аз тамоми захираю имкониятҳо васеъ истифода бурда маҳсулнокии чорворо баланд бардоранд, то ин ки талаботи истеъмолии аҳолиро то ҷое бо гӯшту шири босифат таъмин карда тавонанд. дар ҷаҳони муосир ҳар як халқу миллат бо хусусият ва унсурҳои хос аз ҷумла забон, либос, маросиму анъана, фарҳанг, инчунин таомҳои миллияш муаррифӣ мегардад. таомҳои миллии тоҷикӣ дар хориҷи кишвар низ талабгорони зиёд дошта муаррифгари миллати фарҳангии тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ мебошанд. аз ҷониби соҳибкорон ва ҷамъиятҳои тоҷикон дар давлатҳои мухталифи ҷаҳон чойхонаю тарабхонаҳои тоҷикӣ таъсис дода шуда фаъолияти босамар доранд ва ба сайёҳону сокинони маҳаллии кишварҳои гуногун дар сатҳи баланди хизматрасонию касбӣ таомҳои лазизи миллии тоҷикӣ пешниҳод менамоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Зафар Қаюмзода ва Хуршеди Саидаҳмад. дар шаҳри краснодари Федератсияи Русия чойхонаи миллии тоҷикӣ Анор бо тарҳу меъмории миллӣ ва пешниҳоди таомҳои болаззати тоҷикӣ фаъолияти назаррас дорад. фаъолияти чойхона дар муаррифии шоистаи санъати меъмории тоҷикон аз ҷумла ҳунари кандакорӣ, таомҳои миллӣ ва унсури хоси миллати фарҳангии мо, яъне меҳмоннавозии тоҷикона ба сайёҳону сокинони маҳаллӣ мусоидат менамояд. мақсад аз кушодани чойхона ин буд, ки мо анъанаҳои тоҷикӣ, хӯрокҳои миллии тоҷикӣ ба мардуми шаҳри Краснодар пешниҳод кунем. ҳукуми чойхонаи худро соли 2021 кушода будем. мардуми кишвари Краснодар хӯроки миллии тоҷикиро нағз қабул карданд ва хулоса омадем, ки якчандтаи дигар кушоем. ҳозир бошад чойхонаи мо зиёда аз 15 то ҳаст дар Краснодар
خوراک‌های ملی تاجیکی، آش پلو، سامبوسا، شورباهای تاجیکی. در یک روز 2000 تا 2500 تا آدم می‌بیاد به چایخانه. Я постоянный клиент чайханы «Анор-Анор». Практически каждый день хожу и наслаждаюсь вкусной едой. Ребята очень гостеприимные, шикарный сервис. Очень много локаций в городе, поэтому удобно добираться. В центре есть, в галерее. Шикарная еда, ребята молодцы, очень довольны вкусной едой, поэтому приходите. Интерьер, таджикской культуры, очень уютно, таджикская атмосфера, красивый интерьер. ба чойхонаи тоҷикӣ ҳамарӯза даҳо нафар намояндаи халқу миллатҳои гуногун ташриф оварда дар баробари фармоишу истеъмоли таомҳои лазизи тоҷикӣ бо табиати зебову афсункори Тоҷикистони биҳиштосой шинос мешаванд. Таджикская кухня имеет просто разнообразный выбор блюд под любой совершенно вкус. Меню меня здесь очень устраивает, и больше всего нравится то, что оно расширяется все чаще и чаще, появляются новые блюда под любой вкус. силсила чойхонаҳои миллии тоҷикии «Анор-Анор» дар шаҳрҳои Краснодар, Сочи, вилояти Ростов ва ҷумҳурии Адигеяи Федератсияи Русия фаъолият доранд. ман Мадибрагимов Ҷамшед дар чойхонаҳои «Анор-Анор» зиёда аз 4 сол шуд дар шаҳри Краснодар кор мекунам. Дар тамоми чойхонаҳо расму мусаввараҳои таърихи тоҷикон гузошта шудааст. Очень колоритное место, очень вкусная национальная таджикская кухня. Часто заказываем тут плов, сковородка, такое блюдо очень вкусное, джиз. Всем могу рекомендовать, и очень атмосферно, тут очень на самом деле красиво, вкусно кормят. бо чунин сатҳу сифати баланди хизматрасонӣ фаъолият намудани чойхонаи миллии тоҷикии «Анор-Анор» ва бо ин васила пешниҳоди ҳунарҳои мардумии тоҷикон баёнгари ҳифзу нигоҳдошти расму оинҳои миллӣ дар хориҷи кишвар хоҳад буд. ҳар як намоишномаи театрие ки ба саҳна гузошта мешавад, дар он баробари ҳунармандон заҳмати коргардон бештар дида мешавад. ҳунарпеша ва коргардони театр Қурбон Муҳаммад Шукуров 37 сол аст ки рӯи саҳна ҳунарварӣ намуда, ҳамзамон зиёда аз 20 намоишномаи ҷолибу диданиеро ҳамчун коргардон пешкаши тамошобинон гардонидааст. гузориш дар ин хусус. писари ситора, кист гунаҳгор, алибобо ва чил роҳзан, кафшҳои Абулқосим ва қалбизан. ин намоишномаҳое ҳастанд ки зери коргардонии ҳунарпеша ва коргардони муваффақи театри мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммаҷонови шаҳри Бохтар Қурбон Муҳаммад Шукуров пешкаши тамошобин гардидаанд. ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Қурбон Муҳаммад Шукуров 37 сол аст ки рӯи саҳнаи театр ҳунарнамоӣ дорад ва ҳамзамон муаллифи зиёда аз 20 намоишномаи театрӣ дар жанрҳои гуногун мебошад. بیش از 50 نمایشنامه نقش آفریدیم. شاید این فعالیتی که در تئاتر سالیان دراز بود در دل خود یعنی که مهر پیدا کردم نسبت کارگردانی. من بار اول همچون کارگردان نمایشنامه در ژانر مسکه زنگیری یا دنگیری از روی اثر سلطان سفر رو روی صحنه آوردم که به نهایت نمایشنامه هم خوب برآمد. мақсаду мароми ин коргардони хуштариқа танҳо як чиз аст, ин ҳам бошад рӯи саҳна гузоштани намоишномаҳои ҷолибу диданӣ. таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар ба соҳаи санъату ҳунар ҳунармандонро ба фаъолияти бештар ва музаффарияту муваффақиятҳои нав водор намудааст. ин ҳунарманди пуркор ҳамеша саъю талош мекунад ки дар якҷоягӣ бо ҳунармандони театр беҳтарин намоишномаҳоро ба саҳна гузорад то ин ки писанди тамошобин гарданд. албатта баъди ҳар як тамошои ҳар як намоишнома шахсе ки тамошо мекунад бо як фикру андешае аз театр мебарояд ки ин роҳро интихоб кунад ё роҳи бад боша интихоб кунад ё роҳи накунад ё ин ки аз таърихи миллат бохабар гардад. қурбонҷона ман аз солҳои 88-89 мешиносам. ман хуб медонам бисёр лаёқати хуб дорад, истеъдоди хуб дорад ва пеш аз ҳама одами хуб аст ва ҳунарманди хуб аст. қобили тазаккур аст ки меҳнату заҳмат ва талошҳои паёпаи Қурбон Муҳаммад Шукуров самар меоваранд ки ҳар як дастоварди он боиси ифтихори аҳли ҳунари театри мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммаҷонови шаҳри Бохтар дониста мешаванд. имсол барои устод Шукурзода Қурбон Муҳаммад соли муваффақият борборӣ буд ки дар моҳи апрели соли ҷорӣ дар фестивал озмуни театрҳои касби парасту бо намоишномаи зангирӣ ва дамгирӣ аз рӯи асари
دراماتورگ سلطان سفرов дар таҳияи худи устод шукрзода қурбон муҳаммад ки рӯи саҳна омаданд аҳли ҳунари мо дар ин фестивал озмуни театрҳои касбӣ парасту 2025 миёни 18 театрҳои касбӣ иштирок намуданд ки 3 ҷоизаро мақсад аҳли ҳунари мо баранда гарданд. чанде пеш ҳунарманд ва коргардон қурбон муҳаммад шукуров дар якҷоягӣ бо ҳунармандон намоишномаеро аз рӯи асари шоири халқии тоҷикистон муҳаммад ғоиб омода кардаву бо муваффақият пешкаши шӯрои бадеии театр намуданд ки рӯзҳои наздик манзури дӯстдорони театр гардонида мешавад. аз ҷониби масъулини раёсати агентияи назорати давлатии энергетикии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ҷиҳати сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ва пешгирии қоидавайронкуниҳо дар соҳа корҳои фаҳмондадиҳӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон. бо мақсади таъмини истифодаи самаранок ва оқилонаи нерӯи барқ инчунин баланд бардоштани сатҳи огоҳии аҳолӣ оид ба риояи меъёрҳои истифодабарии таҷҳизоти барқӣ дар мавсими зимистон мутахассисони раёсати агентияи назорати давлатии энергетикӣ дар шаҳри Душанбе корҳои фаҳмондадиҳиро дар кӯшаю хиёбонҳо инчунин дар марказҳои савдо ва хизматрасонии ноҳияҳои Фирдавсӣ ва Шоҳмансур баргузор намуданд. ҳамчунин масъулини агентӣ ба фурӯшандагони марказҳои савдо ва кормандони муассисаҳои давлатӣ тавсияҳои муфид оид ба тарзи дурусти истифодаи таҷҳизоти барқӣ пешниҳод намуда истифодаи манбаъҳои алтернативии энергия аз ҷумла насби панелҳои офтобиро муҳим арзёбӣ карданд. дар ҷараёни мулоқотҳо ба масъалаи сарфаҷӯии нерӯи барқ дар шароити камшавии об дар обанборҳо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ниҳодҳои дахлдор барои аз байн бурдани фурӯши молу маҳсулоти пастсифат ва ғайристандартӣ, ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва пешгирии бемориҳои сироятӣ корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монда тадбирҳоеро амалӣ мекунанд ки баҳри солимии аҳолӣ равона шудааст. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. пешгирии фурӯши маҳсулоти пастсифат муҳлати истеъмолаш гузашта, хуруҷи бемориҳои сироятӣ, заҳролудшавӣ аз маводи ғизоӣ, бартараф намудани камбудиҳо, риояи қоидаҳои беҳдошти шахсӣ ва ҷамъиятӣ аз ҷумлаи масъалаҳоест ки роҳбарият ва кормандони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд зимни суҳбату вохӯриҳо бо соҳибкорон, фурӯшандагони марказҳои савдо ва кормандони соҳаҳои маорифу тандурустии шаҳру ноҳияҳо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. خصوصاً برگزاری وخوری و صحبت‌ها در بازار و مرکزهای سودا در حالی است که بعضی از صاحبکاران سوء استفاده از افزایش یافتن طلبات اهالی محصولات پسیفت و مهلت استعمالش گذشته را به فروش برآورده می‌خواهند درآمدی بیشتر به دست دارند. عملی برخی صاحبکاران و شخصان مسئول که اساساً به استحصال، انتقال و فروش مواد غذایی خصوصاً محصولات قنادی و کنسرو شده مشغولند، در بعضی موارد سبب خروج بیماری‌های شدید معده و روده و زهرآلودشوی استعمال کنندگان گردیده، چنین کردار خلاف قانون‌های عمل کننده میباشد. هنگام با فروش برآوردن محصولات ها در مجموع با مهلت استعمال آن و با صفت محصولات که اهمیت جدی داشته شود و همزمان با اهالی ولایت سوغد توصیه ها داده شد که هنگام خریداری کردن محصولات های قنادی، محصولات کنسرو شده که در فصل سرما نیاز به آن زیاد می شود، از فروشنده ها سرتیفیکات مطابقت آن طلب کرده شود. در مؤسسه‌های تعلیمی باشد ریایه قاعده‌های بهداشتی که در سمت پیشگیری بیماری‌های سیرایتی عامل اساسی به حساب می‌رود مطرح گردید. ضمن صحبت و واخوری‌ها متخصصان مرکز تامین با آب تازه نوشاکی، ریایه قاعده‌های بهداشت شخصی و جمعیتی، اینچنین اجرای تدبیرهای کارانتینی را برای کاهش دادن سطح گرفتارشوی به بیماری‌های سیرایتی مهم و حتمی ارزیابی نمودند. این هم در حالی است که در فصل زمستان گرفتاری به بیماری‌های شدید راه نفس، خاصه زکام بیشتر می شود. از این رو برای حفظ سالمی خوانندگان و شخصان مسئول بخش بهداشتی و رهبریت و آموزگاران مؤسسه‌های تعلیمی شهر و ناحیه‌ها مصلحت‌های مفید داده شد. همچنین متخصصان ساحه در بین اهالی وابسته به استفاده درست انگشت در منزل‌های استقامتی و مؤسسه‌های تعلیمی و استعمال محصولات کنسرو شده که اساساً در شرایط خانه آماده شده است، کارهای فهماندهی را به راه ماندند.
چطوری که ما میدونیم یک از عامل‌های اساسی پیشگیری بیماری سرایتی این در مجموع رعایت کردن گیگین شخصی می باشد. به همین خاطر با کارمندان سوهای معارف توصیه‌ها داده شد که برای بلند برداشتن سطح معرفت و گیگین شخصی کودکان در مؤسسه ها عملا کاربری نمایند. نتیجه کارهای فرماندهی در بین اهالی و کارمندان معارف امروز به آن آورده رسانده است که علیه بیماری‌های سرایتی در بین چی مکتب بچگان و چی اهالی علیه کاهش یافته ایستاده است. یادآور мешавем ки давоми моҳи декабри соли 2025 чунин суҳбату вохӯриҳо дар 12 шаҳру ноҳияҳо доир гардида аз ҷониби масъулони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти суғд риояи талаботу меъёрҳои муқарраршуда дар муассисаҳои таълимию тандурустӣ коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ бозору марказҳои савдо ва дигар иншооти муҳими хӯроки умум ҳатмӣ арзёбӣ гардид. абдуваҳоби абдусаттор, Ильёс Бобоҷон, вилояти Суғд, ахбор. аз ҷониби раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти Суғд ва қисмҳои мустақили оташнишонии шаҳру ноҳияҳо тадбирҳои бехатарӣ аз сӯхтор дар доираи амалиёти рамзии муҳофиза доир карда шуданд. чорабинии мазкур бо мақсади баланд бардоштани огоҳии аҳолӣ ва беҳтар кардани омодагии мақомоти маҳаллӣ ба ҳолатҳои сар задани сӯхтор роҳандозӣ шуд. гузориш дар ин хусус. дар шаҳри Бӯстон бо мақсади пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуши сӯхтор, бардоштани монеаҳо дар роҳҳои маҳаллаҳо ки ҳангоми сар задани сӯхтор барои саривақт расидани кормандону нақлиёти оташнишонӣ монеа мегардад, амалиёти рамзии муҳофиза дар иншооти давлатӣ, ташкилоту муассисаҳо ва маҳаллаҳо доир карда шуд. амалиёти рамзии муҳофиза бо мақсади он ки ҳодисаҳои нохуш пешгирӣ шавад ва маърифати аҳолӣ доир ба риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор баланд гардад, истифодаи таҷҳизоти барқию газии бехатар сурат гиранд гузаронида мешавад ва кормандону муҳандисони қисми мустақили ҳарбикунонидашудаи хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Бӯстон дарахтони дохили маҳаллаҳоро ба шакл дароварда, ҳамчунин монеаҳои сунъӣ барои гузаштани нақлиётро бартараф намуданд. таъкид бояд намуд ки дар вақти ҳодисаҳои нохуши сӯхтор чунин монеаҳо дар назди биноҳои баландошионии истиқоматӣ барои ҳаракати нақлиёт халал ворид карда имкон намедиҳад ки нақлиёти оташнишонӣ ба ҷои ҳодиса саривақт расад ва бартараф кардани ин монеаҳо вақти зиёдро мегирад ки эҳтимолияти васеъ шудани масоҳати оташ мегардад. шурӯъ аз санаи 27 ноябри 2025 сол дар ҳудуди шаҳри Бӯстон чорабиниҳои профилактикии оташнишонӣ комплекси рамзи муҳофиза марҳилаи дуюм бо мақсади пешгирӣ ва роҳ надодан ба ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар иншоотҳои давлатӣ, ташкилоту муассисаҳо, минтақаҳои аҳолинишин ва хонаҳои шахсии шаҳрвандон гузаронида шуда истодааст. ҳадаф аз баргузорӣ омӯзонидани шаҳрвандон ва истиқоматкунандагони шаҳри Бӯстон ба қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор мебошад. ҳамчунин дар шаҳри Бӯстон аз тарафи кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ корҳои фаҳмондиҳӣ дар маҳаллаҳо, манзилҳои истиқоматии сокинон гузаронида шуда, ҷиҳати истифодаи таҷҳизоти газию барқӣ, таъмини бехатарӣ ва донистани роҳу воситаҳои пешгирӣ аз сӯхтор ё дар ҳолати сар задани ҳодисаҳои нохуш саривақт хабар додан фаҳмонида шуд. ҳадафи тадбири мазкур ин таъмини ҳаёт саломатии шаҳрвандон, эмин нигоҳ доштани молу амвол аз ҳодисаҳои эҳтимолии сӯхтор мебошад. ҷиҳати ба шаҳри сабз табдил додани пойтахти кишвар шаҳри Душанбе дар мавсими нави ниҳолшинонӣ дар гулгашту хиёбон ва боғҳои фарҳангу фароғатӣ зиёда аз 214 000 бех, дарахтони ороишию сояфкан шинонида мешаванд. дар раванди татбиқи ин нақша дар кӯчаи деҳотии ноҳияи Фирдавсӣ бештар аз 400 бех ниҳоли ороишии навъи санаовар шинонида шуд. гузориш дар ин хусус. тадбири кабудизоркунӣ дар кӯчаи деҳотии ноҳияи Фирдавсӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардид. шинонидани ниҳолони ҳамешасабзу ороишӣ дар баробари ҳусни зебо бахшидан ба симои пойтахт, инчунин ҷиҳати нигоҳ доштани экосистемаи замин, ҳифзи муҳити зист ва дар маҷмӯъ ба татбиқи барномаи давлатӣ оид ба кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи
давраи то соли 2040 мусоидат менамояд. барномаи давлатӣ оид ба кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 бо назардошти тағйирёбии иқлим ва бо мақсади беҳтар кардани вазъи экологии кишвар инчунин муҳайё намудани шароити ҳарчи беҳтар ва мусоиди зист барои аҳолии мамлакат қабул гардида бо маром татбиқ шуда истодааст. масъулин иброз доштанд ки дарахтон дар ин мавзеъ бо риояи қоидаҳои агротехникӣ шинонида шуда сабзиши онҳо дар мадди назари доимӣ қарор дода мешавад. бо дастури бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ тамоми сохторҳои марбутаи шаҳри душанбе барои ободониву созандагӣ ва беҳтар намудани ҳолати экологӣ камар баста дар бисёре аз минтақаҳо корҳои ободониву созандагӣ ниҳолшинониро анҷом дода истодаанд. талошу тадбирҳои пайвастаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар самти ободу зебо ва сабзу хуррамгардонии пойтахти мамлакат шаҳри душанбе аз ҳидояту роҳнамоиҳои президенти тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон доир ба сабзкорию ободгардонӣ гулзору гулпӯшгардонии мамлакат сарчашма гирифта имрӯз ин иқдомро ҳама пиру ҷавони кишвар вазифаи хеш дониста пай анҷом додани он талош менамоянд. дар саҳифаи навбатии ҳамкорони мо шуморо бо хабарҳо аз хориҷи кишвар шинос мекунанд. дар қисми шимолу шарқии штати Дакота иёлоти муттаҳидаи амрико тӯфони қавӣ ба амал омад. тавре ки хадамоти обуҳавошиносии кишвар хабар медиҳад, дар минтақа дар натиҷаи сардӣ 63 сантиметр барф боридааст. дар минтақаи Небраск бар асари яхбандӣ ва тӯфон дар роҳҳо 55 садамаи нақлиётӣ ба амал омаданд, ки дар натиҷа марги чанд нафар аз одамон ба қайд гирифта шудааст. суръати вазъи шамол дар ин ҷо ба 30 метр сония мерасад. мақомоти кишвар шаҳрвандонро аз хатари тӯфони навбатӣ огоҳ намуданд. дар шаҳри Парижи Фаронса сапфири табиӣ бо арзиши 150 000 евро дуздида шудааст. дар ин бора рӯзномаи Le Figaro менависад. ба гуфтаи ӯ дар шаҳр ду борбар ки ҷавоҳиротро интиқол медоданд ғорат карда шудаанд. ба интиқолдиҳандагон марди мусаллаҳи номаълум ҳамла кардааст. ҷинояткор бо скутери худ бо 5 бор халта ки дар он ҷавоҳироти заргарӣ, сапфир ва миқдори тилло буд аз маҳалли ҳодиса фирор кардааст. арзиши умумии молҳои рабудашуда 160 000 евро арзёбӣ гардид. боронҳои шадид ва рутубати зиёд соҳилҳои штати Калифорния иёлоти муттаҳидаро зери об гузоштаанд. обуҳавошиносон дар бораи гирдбодҳои кӯтоҳмуддат ҳушдорҳои зиёд медиҳанд. губернатор Гевин Ньюсом дар Лос-Анҷелес, Оринҷ, Риверсайд, Сан-Бернардо, Сан-Диего ва Шаста вазъияти фавқулода эълон кард. қаблан тӯли ҳафтаи мазкур 43 миллион амрикоиҳо зери хатари офати табиӣ қарор доштанд. тибқи маълумот аллакай дар якчанд минтақаҳо обхезӣ ба амал омада чанд манзил ва биноҳо хароб гаштанд. дар натиҷа садҳо сокинон ба ҷойҳои амн кӯчонида шуданд. тибқи иттилои пулиси штат ҳадди ақал як нафар дар садамаҳои нақлиётӣ ки дар натиҷаи офати табиӣ дар минтақаи Сакраменто ба амал омаданд ба ҳалокат расидааст. бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахбор. саломату хонобод бимонед.